Бахтовар! Бахтовар! Бахаҷон! Баъди хатм кардани студияи Юнусали Эргашев дар театри Конибодом мо ва айни ҳол донишҷӯи Донишкадаи фарҳанг ва санъат ҳастем ва баъди хатм кардан ва ба кор омадан ба театр мо мехоҳем калимаҳои оммафаҳм, Инстаграм, Фейсбук айни ҳол онҳо истифода бурда истоданд ва мо ҳам мехоҳем баъди ба кор омадан дар намоишҳои театриамон истифода барем. Телефон доред? Ки телефон доред? Телефон. Телефоне ки сурат мегирад. Сурат мегирад? Хоҳиш мекунам, ки сурат мегирад. Фейсбук доред? Дар Фейсбуктон партоед. Фейсбук маҳкам нест, на? Ҳатто дар Одноклассникам мешавад. Ман класс мемонам. Ба тагаш нависед. Дар ҷустуҷӯ ду нуқта. Шоҳзода Ҳамлет. Тире қотил. Хитоб! Аз сабабе ки театри мо театри драма ва мусиқавӣ аст, мехоҳем жанрҳои нави овозхонӣ ва мусиқиро ворид кунем. Ҳол он ки яке аз жанрҳои мусиқӣ, яъне реп, дар спектакли гузоштаи ҳунармандон уже ворид карда шудааст ва мехоҳем ки ин анъанаро боз давом диҳем. Ҳайфо чаро нафаҳмида мондам мани гаранг, бингар чӣ қадар буд аз дунёи ма қашанг. Асло намедиҳам ҳаёти хешро барбоз, охир барои шод буданам сабаб зиёд. Бо репу бо вайҳои замонавӣ намедонам, шояд як муддат мешавад, як муддат мешавад ҷалб кард ҷавонҳоро, лекин онҳое ки театр ҳунари асилро мепарастанд, ё дур мешавад аз театр. Барои он ки масалан ту репхонӣ, ту бояд ҳатман ғазалҳои Рӯдакиву Ҳофизу ин чизҳоя пояҳоша шиносӣ ва баъдан репи худата сароӣ. Мо дар бораи намоишҳои ояндаи театр гуфтанӣ ҳастем, ки масалан бо либосҳои замонавӣ, бо либосҳои замонавӣ, ки аллакай дигар давлатҳо таҷриба карда истодаанд ва дар театри мо ҳам таҷриба шуда истодааст, мехоҳем ки боз зиёдтар бо либосҳои замонавӣ ба саҳна бароем. Масалан, Гамлет бо либоси замонавӣ мо истифода бурдан мехоҳем. Я бы хотела видеть будущий театр актуальным. Несмотря на то, что во время спектаклей будут использованы современные технологии, я бы хотела, чтобы во время спектаклей были использованы живые исполнения на музыкальных инструментах, а также живые голоса людей, актеров, певцов. И чтобы между зрителями и актером не было никаких барьеров, и чтобы они могли общаться и веселиться. Дар пеши чашмони шумо бисёр корҳоро ба амал оварда истодем ва инҳо аз ин илҳом мегиранд ва мебинанд, ки агар дар ҳақиқат ҳам дӯст дорӣ, чӣ кунӣ, меҳнат кунӣ, кор кунӣ, ба мақсадҳою муродҳои худ мерасӣ. Дил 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 дилам дилам диламро деҳ ки мондам бе дилам, диламро бурдӣ, қалбам шикастӣ, магар аз ман беҳтареро дидӣ. Дил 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 дилам дилам диламро деҳ ки мондам бе дилам, диламро бурдӣ, қалбам шикастӣ, чаро бар ман иро раво дидӣ. Пушаймонӣ медонам ман карди хато, лек як бор не. Пушаймонӣ суд надорад, бирав акнун нек бо ман не. Театр ҳарчанд ки театри мусиқӣ драмаи мусиқӣ аст, аммо масалан чанд соле ки ман худам мешиносам, медонам, Мо инҷа ҳарчанд мо мусиқӣ истифода мекунем, мо фонограмма истифода мекунем. Барои он ки қисми мусиқии театр фаъол нест, фалаҷ аст. Театр як тарафаш кор намекунад. Рости гап, айни ҳол ҳамчун навозанда ана дар ҳамин намоиши наве ки ҳозир мемонем, дар ҳамин намоишам ҳатто як навозанда ҳаст, ҳаминам бошад банда. Дигар навозандаам нест, гӯем сарояндаам. Мо бояд, мои ҷавонҳое ки имрӯз ин масъулиятро бардошт дорем, бояд он бачаҳое ки оянда мебиёянд, онҳое аз хурдсолӣ ба мусиқиву сурудхонӣ дар баробари масалан ҳаваси актёрӣ ки ба ин ҷо меоянд дошта бошанд, онҳое аз хурдсолӣ ба ин равия тарбия кардан лозим, барои он ки баъдан инҳо биёянд, вақте ки ба мактаби актёрӣ мераванд, мехонанд, мебиёянд, инҳо аллакай мусаллаҳ бошанд. Шумо фаҳмидтонед ки шумо ҳар рӯз миллион бор машқ метавонед? Ҳар рӯз то соати 5 репетитсия, баъди соати 5 то соати 7 6 ё намерад, ҳар рӯз фақат ин музыка кор мекунем. Ман ҳама чӣ дорам. Ман аз ягон чиз танқисӣ намекашам. Ба ман меҳру муҳаббати шумо намерасад, дадаҷон. Кош доду меҳрубон бошам, модарам низ Дадо, ман шумо сахт ёфтам. Дар амон бошам. Дадо, кай мебиёед? Ҷангҳо дур бод аз ин хона. Дадо, бе шумо намешавад. Ҳарду хуш бахти ин ҷаҳон бошам. Дӯстон, мушкилин даври замон мегузарад, зиндагонӣ ба ҳама сӯ. Чойхона ош заказ кардед? Битон мужико ҳамин кора кунем, чанд пуле меғалтад? Як ба як ми? Не, як ба як қиматаш не, ама арзон ош боша шуд. Ҳамин дӯзанг бачаҳо? Арзон. Рӯзи касгоҳ ба олабинон мегузарад, номи худ нек бимоне нагардад тоба, кончи мерос зимо бар писарон мегузарад, мерасад рӯзи хушу даври хуше бар одам, лек афсӯс ҳам одам зи ҷаҳон мегузарад. Сахттарин аз нигоҳи иҷтимоӣ агар бошад, агар солҳои 2009, 2014, 15 ин солҳое буданд ки воқеан ҳам мо ҳеҷ кӯмаке карда наметавонистем барои оиламон ва ҳушу хаёламон театр буд. Театр, саҳна ин ҷое ҳаст ки берун сахт аст, вақте ки ту саҳна мебурӯӣ дигар он сахтӣ нест. Ай ҷаман, ай падарони ғамхори дилбанд, модарони ҳамеша хурсанд, гар насӯзад бар шумо фарзанд, худатонро эҳтиёт кунед. Мо солҳои хеле вазнин буд ва нон бо талон медоданд. Як оила ба як рӯзба як буханка нон медоданд. Ҳай мо оила доштем, кӯдакҳо майда буд. Ҳар кас ҳамон маҳалли худаш ба вобаста шудагӣ буд. Аслан мағозаи маҳалли худаш як буханка нон мегирифт. Баъд вақте ки мо намоишнома кор мекардем, ба мо кӯмак карданд. Ба мо кӯмак кардану бо иловатан ҳар рӯз як буханка нон медоданд. Бо иштирокчиҳо оварда ҳамҷода тақсим мекарданд. Ҳам як буханка нон мегирифтем, оиламо мебурдиму бо намоишномаам тайёр мекардем. Дил меравад зи дастам, соҳибдилам Худоро. Дил меравад зи дастам, соҳибдилам Худоро. Дардо ки роз пинҳон хоҳад шуд ошкоро. Дардо ки роз пинҳон хоҳад шуд ошкоро. Театр театри давлатӣ аст, мақоми давлатӣ дорад ва идеологию, забону дигар чизҳои давлатро пешбарӣ мекунаду дифоъ мекунад дар ин шаҳри музофотӣ, ки аз як тараф Ӯзбекистон асту Қирғизистон аст. Хеле як муассисаи стратегӣ аст. Лекин дар баробари ин муассиса театр театри қисман худмаблағгузор аст. Хеле тааҷҷубовар, ки дар баробари 18 театре ки дар кишвар аст, ягона театре аст ки худмаблағгузор аст. Давлат, яъне мақомоти маҳаллӣ ба мо камтар маблағ медиҳанд, ки барои он ки тамоман театр аз кор намонад. Ман аз санъат дур шудани нестам и дур намешавам, чунки ин санъат орзуи ман буд. Ин аз худи орзуи ман буд ва ман дар ин орзум хушбахтона расидам ва ҳамроҳи ҳамин кори давлат, кори вакилӣ санъатам пеш мебарем. Бузург будани ҳамин театр, ифтихор будани театр доштан ва чӣ қадар қимат будани фарҳанги театрия мо ба ин мардум ҳатман рӯзӣ мефаҳмонем ва агар ки фаҳмонда натавонем, пас рисолатамо иҷро карда натавонистем. Мана ба наздики ҳамин соли 2014 буд ё 13 буд, ин техникаҳоям овардан, ҳамин яъне ки замонавӣ техникаҳое овардан, прожекторҳои даркорӣ, яъне вай садо, чизҳои даркорӣ овардан. Хайне насиб, дору шукр, нағз ҳозираш ба ҳар душам ҳаст ҳозир ба. Ман хушбахттарин инсонам, ки ман театр дорам. Ман дар ин театр калон шудам. Ин театр барои ман ном дод, ном дод. Дар ин театр ман модар шудам, ман нақш офаридам, ман суруд хондам, халқ шинохт. Уже ман 5 соли аст ҳамҷо кор мекунам, наметавонам бе театр одат кардам. Ман ба шавҳаре бошад, ки ҳаминҷо кор кардам, ман ба иҷозат диҳад, бовар кунад, ки ман ба бовар кунад, гӯяд майли, ман то бовар мекунам, театра напарто кор кун. Ман ин корро фанат нею, лекин кор инҷа нақш шудагӣ буд. Ман ҳамун ниятҳои худам ба расидагӣ будам. Барои ҳамин зани ман ба ҳамин кор маъқул набуд, ки ман инҷа кор кунаму фаъолиятам инҷа давом кунам, ҳамин маъқул набуд ва пушти ҳамин рафт, ки ман ба ин кор кунам наметавад, худа шуда рафту. Театр муассисаи эҷодӣ ва ҳамавақт ба кадрҳои нав эҳтиёҷ дорад. Бо ҳамин мақсад дар таърихи театр ду маротиба дар ин масъала кор бурда шуда, театр бо кадрҳои соҳибмаълумот таъмин карда шуданд. Соли 1979 як гурӯҳи калони ҳунармандони ҷавон ба театр омаданд ва кору фаъолияташонро идома доданд ва мин ба соли 2003 дар назди театр боз як студияи махсуси наврасон ташкил карда шуд ва дастпарварони ин студия минбаъд таҳсилашонро дар Донишкадаи санъати Тоҷикистон идома доданд ва дар айни замон қисме аз онҳо дар театр бо муваффақият кору фаъолият бурда истоданд. Беҳтар аз ҷонам туро эй дилрабо мепарварам, карда ишқатро чу дил дар сина ҷо мепарварам, карда ишқатро чу дил дар сина ҷо мепарварам. Салом. Сме бачаҳо. Духтар надоред шумо дар поин? Як нафар. Духтар як нафар. Чӣ бадбахтем духтар. Импровизирует именно тот актер, который абсолютно свободный. Саҳнада бисёр озода. Ва барои нам нигоҳ мекунем, мегӯем дина спектакл тамошо кардам, дигар буд, дигар хел бозӣ кард. Аммо агар бидонед ки актер импровизатсия наасад, ду бор рафта спектаклашо боз бибинед. Имрӯз дигар хел бозӣ мекунад, пага тамоман дигар хел бозӣ мекунад. Окей, теперь это же делай просто. Просто так смотри, вот так просто, и стол, гиря кун просто. Просто. Только нужно будет, почему я говорю, хорошо, молодец, только нужно, чтобы вы смотрели друг на друга. Вот так тупо стояли, не двигаясь. Она смеется, я плачу. Я злюсь, да, только мимика. Ман дар бораи комёбии ҷавонон гап задам ва бачаҳои мо бисёр ба муваффақиятҳои калон ноил шуданд ва аввалин дастоварди онҳо ин иштирок дар озмуни театрии ҷавонон буд ва ноил шудан ба шоҳҷоизаи озмуни нигоҳи нав. Сониян соли гузашта театри мо дар ҷашнвораи озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбии Парасту ширкат варзид ва бо намоишномаи Қоришканба дар таҳияи Муҳиддини Музаффар ин намоишнома ҳам фақат ҷавонон иштирок мекарданд ва хушбахтона театр ғайричашм дошт ба гирифтани ҷои аввал дар ҷашнвораи Парасту соҳиб шуд ва хеле хубҳоли нек буд барои мо ва ҷоизаҳои озмунҳои байналхалқӣ, мана ин ҷоиза аз Ҳиндустон, ана ин ҷоиза аз Англия, аз Лондон, ширкат бо намоишномаи Сӯзи Девонапан ва ана ин ҷоиза аз давлати Хитой, ки ҷавонои мо дар ҳамин ҷашнвораҳо ширкат намуда ба ҳамин ҷоизаҳо сазовор шуд. Лондон, Дели, боз куҷо, Шанхай, Бишкек, Москва, Нижневартовск. Ҳарчанд бо ҳарфҳои калон навишта шуда бошанд ҳам, мо ягон бор ба онҷоҳо ҳамин сафарҳои мо ба осонӣ ба даст наомада буд. Мо ҳамеша чун пули кам доштем, ҳамеша бо ҳазор азоб қариб ки пиёда, яъне аз ин рейс ба ин рейс, аз ин рейс ба ин рейс, яъне мо ҳамеша сафари мо на кам аз 2 ҳафта буд. Мо як ҳафта дар ҳамон фестивал иштирок мекардем, як ҳафта дар роҳ буд. Қасам дар пеши қозиҳои муҳтарам даъво мекунам, ки падари худ шоҳро аз дарбор зада пеш кард. Ин кор карда наметавонаст. Ман қутии холӣ пиндоштам. Қутии холӣ. Қутии холӣ он карда намеярдики. Dear friends, we need two actors to act the general and Regan roll. Who won? Who is wrong? London. London. Я уеду жить в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Я уеду туда. Я уеду туда. Я большая вода. Я приеду играть в Лондоне. Ой, красивый над Волгой закаты, ты меня провожала, солдаты, руку жала, провожала, провожала, провожала. Гуфта ба хонам, пуштаманда духтаро истода нақароташе бехонд. Якташ худам аст ёқ. Мегзара фангиш, чашмам бинирде нар намеда. Не намеда, намшносам. Нашнохтам, чашмам бинир. О, ҳамин шумо ку? Мамме? Ҳа. Ҳа. Кадом спектакл бидастро ман? Иона номаша намедонам. Як шарофата мешиносам халос. Ина шарофат, ина намедонам. Есу ман не чашмам нагузашт. Чашмам нагузашт. Ҳамин лутфи зоҳидвамо 18-19 сола будаги якуним даф соли 40 Москвада декадаи тоҷико шудаги ҳамҷо рафта баромад карда. Якумин шуда ҳамин республикаҳои Осиёи Миёна панҷ якумин духтар шуда ҳамон баромада нӯги пошкади истода Лебединое озеро, Лебединое озеро рақс кардаги. Соли 80-89 ин даври айни ҷавоним. Тамоми кадом район ба наравед, обиҷон алиман шавад, пула гирад ва театр ба гузаронад, бихоб билета 300-500 билета мегирифтанд. Як шаби консерта. Соли мо ҳамун гастрол кардем, мондагишма гастрол пилон талаб мекарданд мо. Пилон буд накунед, вай театр давлати шуд наметонед. Ҳа ту вақт фаронсаста хош. Баъзан вақт ман худам ҳамин саид истодагим пешо афишаҳом хеле зуд буд. Не вай афишаҳо одамо тала мекард. Солҳои 80 солҳои аз ҳама пурмаҳсул ва аз ҳама арзишноки театр ба ҳисоб меравад. Зеро дар ана ҳамин солҳо беҳтарин намоишномаҳо ба рӯи саҳна омаданд. Репертуари театр аз ҳисоби асарҳои ғарб, классикони ғарб, аз ҳисоби классикони рус ва драматургони муосир пурра карда шуд. Ва маҳз дар ҳамин солҳо намоишномаи беҳтарини театр аз қабили Нурхон, аз қабили Тошболтаи ошиқ, Ранҷиши Фармонбибӣ, Марги судхӯр ва дигарро ба саҳна омаданд, ки ин намоишномаҳо хеле умри тӯлонӣ диданд ва тамошобини бисёр ҳам доштанд. Як вақте ки шуд ки як намоишномае мондем, умри гузарона, дар ҳамон умри гузарон раиси шаҳрмо Бибихон Азизова буданд, нишастанд, тамошо карданд ин намоишномаро умри гузарона, баъд гиря карданд. Ман ҳам аз сидқи дил акун дар ҳамон намоишнома аламамро буроварда гиря кардам, ки баъд Бибихон Азизова гуфтанд, ки ҳамин духтара ман ба маъқул шуд, ҳамин чӣ намерасад ҳамин духтара гуфтанд. Баъд даҳанам ба ҳамин омад, ки маълима, ҳамин ман хонаи зист надорам, 10 сол дар хонаи падару модар зиндагӣ мекунам. Шуд гуфтам. Баъд 2003 анда ҷиғ задам ҳукумат ба рафтам. Ана баъд гуфтанд, ки ҳамин духтара ба ҳамин глазнои кӯйна хона титон гуфтанд. Вақте ки дар ҳамин театри мо коргардони бузург Ҳоҷиқули Авлиёқулӣ омаданд, Намоишномаи Ваҳва бонуонро бозӣ кардем. Он вақт барои ман рол набуд, лекин аз кадом намедонам хислате ки ман рақс мекардам ё ҳамроҳи актёрро дур нарафта вақти репетитсияшон ба ҳамроҳ будам, он кас ман ба ҳамин роля ки хоҳари калони агавам монда. Он лаҳзаҳое ки ман дар ҳамон рақс нақш меофаридам ва рақси мазмуни муҳаббат ҳамроҳи Дионис буд, умуман такрорнашаванда аст. Ба театр наомадани ман мумкин набуд, барои он ки шодравон модари бузургвори ман, ҳунарманди халқи Тоҷикистон, ки аввалин ҳунарманди мардуми Тоҷикистон буданд аз ҳамин театри Тӯҳфахон Фозилова. Аз соли 80 то соли 90 дар ҳақиқат дар театр бисёр намоишномаҳои бузург аз драматургони ҷаҳонӣ, аз драматургони миллӣ, аз республикаҳои бародарӣ чанд намоишномаҳоро ба саҳна гузоштанд. Дар ҳамааш иштирок кардем, бисёр ҷоҳои намоён ба сазовор шудем. Вай замон тамоман дигар буд. Мардум хотирҷамъ буд, театр ба меомаданд. Тамошобинам хеле бисёр буд дар театр. Он вақт баъд мо ҷавон будем, хеле ҷавон будем, хушрӯ будем, зебо будем ва тамошобинон меомаданд. Бисёр тамошобин дошт театр. Аз тамошобин дида моям хурсанд мешудем, илҳом мегирифтем. Дар ноҳияҳои атроф, дар деҳаҳо вақте ки консерт мемондем, албатта дар мобайни программаи консертӣ 4 навбат, 3 навбат, дар баъзе ҷоҳо чапакзанӣ агар бисёр талабот зиёд шавад 5-6 навбат Тӯҳфа Фозилова баромада аз сурудҳои дилнишини худ месароиданд. 1984 сол буд. Мо труппаи театр рафта консерт мондем, ки ҳамин Тӯҳфа апа ҳамин як ҳасашон ки баромада саҳна бар ҳамин шишта ҳамаи ҳамун коргарои театрро тӯб карда гуфтанд, ки хайра, ҷои мо холӣ намондааст, мана шумо омада консертҳои шуморо дида ман хурсанд шудам, ки дуо карда будам. Бо назардошти фарзанди Конибодом будани Тӯҳфа Фозилова, бо назардошти аввалин ҳунарманди тоҷик будани Тӯҳфа Фозилова ва хизматҳои бузурги Тӯҳфа Фозиловаро ба назар гирифта, театри Конибодом ба мақомотҳои болоӣ илтимоснома пешниҳод кард, то ки ба театри Конибодом номи Тӯҳфа Фозилова дода шавад. Ва моҳи ноябри соли 1985 ин илтимоснома қонеъ гардонида мешавад ва ба театри Конибодом номи Тӯҳфа Фозилова дода мешавад. Вақте ки Тоҳир Баҳром ба театри мо ба кор омаданд, 4 сол мо дар ҳақиқат ҳамчун ҳунарпешаҳои профессионалӣ кор кардем. Мисол ҳамроҳи апаи Истад, ман занҳоро дар назар дорам, ҳамроҳи апаи Истадхон кор мекардем. Тоҳир Баҳром дар ҳақиқат тамоми қолаби театрии тоҷика шикаста омада театри моя гурӯҳи асосии худашонро ҳис карданд ва ай касам актёрошонро ёфтанд. Моям режиссёри худамоя ҳамон вақт ёфтем. Солҳои 60 театри Конибодом ҳамчун театри халқӣ фаъолият мекард ва охирҳои соли 60 дар шаҳри Душанбе аз назаргузаронии театрҳои халқӣ доир мешавад ва дар ин чорабинӣ театри Конибодом бо намоишномаи ҷазои тӯҳматчиён баромад мекунад ва аз рӯи ҷамъбасти фестивал пешниҳод мешавад, ки месазад, ки ба театри Конибодом мақоми давлатӣ дода шавад. Душанбе ва спектаклҳои намоиш додем, ҷои нағз ишғол кардем, газетаҳо чоп карданд. Бачаҳо якум, дуввум степени диплом доданд, ценный подаркаҳо доданд. Сони баъд аз вай банкет шуд. Банкет ба министри культури Тоҷикистон Рустамова гуфта, занак баромада гуфтанд, ки Канибадамскому народному театру стоит дать профессиональный театр. Театри давлатии мусиқии драмавӣ ташкил гардид. Ба он аз байни якчанд ҷавонони ҳамон вақта маро ҳамчун директори ояндаи театри навташкил интихоб намуданд. Аз ҳамаи идораҳои маъмурӣ дар натиҷаи суҳбат ман гузашта корро сар кардам. Раҳмат. Театр ташкил шуд, лекин барои ороиш додани саҳна ягон асбоби лозимӣ набуд. Ягон ҷое ки намонд, ки мо кофта наёфтем, нест. Маҷбур шуда мошин ба мошини грузовой ба савор шуда, ҳамроҳи шофер Тошкент рафтанд. Тошкент рафта, хони Комил Ёрматова кофта ёфта, даромада, шишта, гапзанон кардем, то вай бачонаш авқот павқот кардан, вай завхозаш даъват кард. Завхозаш омад. Баъд Комил Ёрматова илтимос кардам, ки барои ороиш додани саҳна ҳашт прожектор лозим: чор прожектори калон, чор прожектори майда, чунки як тарафи дута калонаш даркор, дута майда, тарафи дуюмашам ҳам хел. Ғайр аз ин, камашанда як 7 метри, 14 метр сафета, свете, ки боли саҳнанда мешавад, саҳна равшан мекардагӣ, вай лозим. Баъд сим лозим. Баъд якта, агар илоҷаш бошад, агар пистолет ёфтетид. Пистолетамо нест. Ким чӣ қадар пул шад ва якбора суммашам гапзанон кунед, мо аз ягон ҷо ебаша ёфтетим. Ва ягӯям, ин аноми ман барои ин театри драмавӣ ташкил шуданаш бадом, аноми ман ин барои тамоми театр тӯҳфа. Ман як суман пул дар кор не. Солиҷон Холиқов нахустин мутахассиси соҳаи театр, нахустин режиссёри касбии театр. Тамоми умр дар театри Конибодом заҳмат кашиданд ва воқеан ҳам фидоии театр буданд. Ва яке аз хислатҳои хубашон ин буд, ки он кас барои ҷамъ кардани таърихи театр, барои ҷамъ кардани маводҳои вобаста ба таърихи театр ҳама вақт эҳтиёт мекарданд, ҷамъ мекарданд ва дар ин ҷода хизматҳои бузург карданд. Ва маҳз ба туфайли талошҳои Солиҷон Холиқов таърихи театр муайян шуд, синни соли театр муайян шуд. Ман барои падарам шуд ба театр кор омадам, де, чунки хонанда агар мардак кор накунад, ҳама вақт гап мешавад аз занак: ту бекор куҷо исусу. Ана мехом, ман хайр гӯшам мегирифтам, ман гуфтам, хайр, медкурс мехондам, аптекамда кор мекардам. Баъд ман падарам омадам як рӯз аптека, гуфтам, ки ва ё ӯзбек забон қизим ҳамихел ҳамихел гап будааст, агар туям кор равӣ, манаям корро мегирифтиям. Гуфтам, хуб, гуфтам, майл, ман барои шумо шуда мерам. Вақте ки мана даъват кардан, ҳамин солҳои 69, баъди мактаб тамом кардам, ман омадам театр ба корро сар кардем. Аллакай ҳечин хай намефаҳмидам. Вай кружоки худфаъолияти дигар, театри касби дигар. Албатта, Султон Саидмуродов буданд, қизим, қизим, бачам, бачам, суханои ширин кардем. Хеле якумин бозӣ кардаги спектакл «Зафар ва Зарина» буд. Театри навташкил аз сар бисёр мушкилиҳои иқтисодӣ, маънавиро аз сар гузаронид. Соли солҳои 1968, 69 ва як 5-6 соли дигар оянда дар Конибодом қариб ки маълумоти олидор дар соҳаи санъат набуданд. Театр ин бино нест. Театр ин ҳунарманд аст. Театр ин актёр аст, коргардон аст, ҳофиз аст. Театр ин эҷодкорон аст. Яъне ҳарчанд ки бо вуҷуди он ки инҷа бино буду, театри давлатӣ буду, фаъолият мекард, чун ҳунармандон набуданд, маҷбур буданд банданд театра. Ва ҳамин гуна як угроза солҳои баъд аз 2000 ҳам ба ин театр пайдо шуда буд. Як вақт дар театр спектакл мерафт, яке роли нақши ошиқонаро Юнусали Эргашев ва Истад Муҳаммадҷонов мебозиданд. Як тамошобин аз ҷояш хесту пир шудӣ гуфту, ҳоле ҳам ошиқӣ мекунем ин саҳнанда. Ҳама ханда карданд. Баъд ин гӯши мо барасид, тамошобин фаҳмид. Баъд аз ҳамин дар ҳақиқат хулоса баровардем, ки ба театр оянда ҷавонон дар кор. Аз сабаби набудани кадрҳо, актёрҳо, ҳунармандҳо соли 56 театрро бастанд, дари театрро. Бинобар ҳамин тасмим гирифтан Юнусали Эргашев, ки ман чӣ хел мешавад дар театр як студия ташкил кунаму ҷавононро ба ҳамин студия, хонандагонро ҷалб кунам. Маҳз ҳамин театр студия буд, ки театр барои мурдан намонд, аз нав зинда кард. Баъд вақте ки мо барқарор карда шудем синусоли театр, барое ки на 50-солагӣ ҷашн гирифтагӣ, на 40-солагӣ, вақте ки мо 60-солагӣ театр ҷашн гирифта шудем, мавод лозим шуд. Ва анамун вақти ҳам хел айёми ҷустуҷӯҳо баъд ман фаҳмидам, ки бо кадом сабаб ин театр барҳам хӯрдааст, ҳамчун театри касбӣ. Чун гуфтам, ки бинобар бад шудани вазъи молиявӣ ва суст шудани потенсиали эҷодӣ театр барҳам хӯрд соли 1956. Падарам мегуфтанд, ки мо ҳатто аравачаҳо кати рафта қишлоқу деҳаҳою биҷо ки наравем, рафта консерт мемондем. Одамо ҳамин хел бисёр ҷамъ мешуданд, пиёдаам мерафтем. Ягон ки ин хел ҳозира шумо бе мошин, эсусу, автобус ин хел набуд. Соли 1936 қаҳрамони халқи Тоҷикистон Садриддин Айнӣ ба ҳамин театри мо ташриф фармуда, дар саҳнаи он спектакли Дохундаро тамошо карда, баҳоҳои баланд доданд. Комил Ёрматов нахустин кинорежиссёр на фақат дар Тоҷикистон, дар тамоми Осиёи Марказӣ. Ягона кинорежиссёре, ки унвони қаҳрамони меҳнати социалистӣ дорад дар Осиёи Марказӣ. Бинед, ин магар боиси ифтихор нест? Конибодомид шахсе, ки театрро ташкил кардааст. Мемуар дорад Комил Ёрматов «Возвращение». Ҳамонҷо навиштагӣ, ки як бинои дарози сафед, як бинои дарози, дар як бинои дарози сафед мо клуби интернационали се ташкил кардем. Номи клуби интернационали се буд. Инҷо аввалин спектакл, ки Ҳамза Ҳакимзода ба саҳна гузошт ва Комил Ёрматов ҳатто нақшам иҷро карда буд. Ман ҳисоб мекунам, ки таърихи театр бояд аз ҳамон рӯз сар шавад. Ина фақат Низом Нурҷонов гуфтанд, ки не, аз 28 мо гуфтанд вай кас. Вақте ки мо китоба хонда вай кардем, аллакай мо аз донишгоҳ омдагӣ, баъд мо гуфтем, муаллим, китоби Нурҷонов, то есть Комил Ёрматов анамихел соли 22 гуфтагӣ. Вай кас рад карданд, ки не, аз театри Лоҳутӣ дида калон театр нест, мегуфтанд. Вақте ки Конибодом ба театр ташкил шуд, Хуҷанд ба набуд театр. Якумин театре ки дар Тоҷикистон ин дар Конибодом ташкил шудааст соли 1922. Ман шунидагӣ ин гапҳоя. Абдуҷаббор Қаҳориям бисёр кор карданд, бисёр кофтуков карданд. Он касон гуфтанд, ки воқеан ҳам соли 22 ташкил шуда. Барои ки худашон дар ин театр ҳамчун мудири қисми адабӣ кор кардагӣ. Баъд ҳам хел баҳсҳо шуд. Абдуғаффорам ҳам хел масъалаи бардоштанд. Лекин ҳам хел монд. Гуфтанд, ки не, театри Лоҳутӣ аввалин театр аст. Театри Конибодом дуюмин театр аст дар Тоҷикистон. Қабул накардан ба назарам тамоюли ҳамин аввалин нишон додани театри Душанбе аст. Яъне чӣ хел мешавад, ки дар як музофот театр ташкил мешавад? Яъне чӣ хел мешавад, ки театр аз вай пеш мегузарад, аз пойтахт пеш ташкил мешавад? Ин як ҳамин як тенденсия, як тамоюл, як мафкура ҳаст, ки ҳеҷ вақт театри музофот набояд аз вай пеш ташкил шавад. Комил Ёрматов дар китоби бозгашти худ навиштааст. Котиби райком гуфт: ба монанди театри Ҳамза ҳарчи зудтар ташкил намудани театр зарур аст. Акнун ба ман гӯй, ки сарвари ҳунарпешагон чӣ ном дорад? Режиссёр, гуфтам ман. Пас ба ту унвони режиссёр медиҳем. Ҳам режиссёр, ҳам командир шуда кор кардан мегирӣ. Ба Қӯқанд меравӣ, босмачиҳоро ба чека месупорӣ, аслиҳаҳои англисӣ, немисӣ, япониро, ки дар набард аз босмачиҳо кашида гирифтӣ, дар қисмҳои армияи сурх ба оркестри нафасӣ иваз мекунӣ. Комил Ёрматов соли 22 ҳангоме ки орган кор мекард, илтимос кард Ҳамзаба, ки як илоҷ карда ҳамин Конибодом бояд як ҳамхел ансамбл ташкил кардам дар кор. Гуфт, ки Комил Ёрматов ҳамин гапо гуфт, ки Ҳамза Ҳакимзода асбобҳои мусиқия то ҳатто аз Тошкент, аз ҳамон тараф Бешариқ, Андархам, Ӯзбекистон ёфта оварда ансамбл ташкил карда до соли 22. Баъд ҳамон ансамбле, ки соли 22 бо ёрдами, бо талаботи Комил Ёрматов ансамбл назди орган ба ташкил карда шуда буд, ҳамон театр ба ташкил, театр гуфта ҳамона ташкил кард. Рӯзи нахустнамоишамон ҳам расид. Театрро раиси ревком бо як зӯри кушода эълон кард. Охири охирон пардаи саҳна боз шуду ба толор нахустин бор ҳунарпешаҳои аз они худӣ конибодомиҳо ба намоиш баромаданд. Ин соли 1922 буд. Ман чӣ хизатидам намешунавиме? Биё бурафтем. Биё имрӯзаш бакта селфи кунем. Нигоҳ кун, хан. Ханде. Ду, як. Калон шуд, дизем шуд, бача? Калон шуд, ами актриса. Не, калон шуд, дизем шуд, рост шуд. Аққони актриса кса. Е, не, бачам, актриса не. Рост шуд, гӯя, ҷавоб. Актриса. Не, актриса намешавад. Ҷур рафтем, актёр. Актриса мешавӣ? Актёр гӯ ақала?